ана дӯстони азиз пеш ҳамин видеоро тамошо кардан ба шумо инамиҷа як авиакасе арзана тавсия метавонам билетҳои самолёт билетҳои поезд айноми канали бобои холдорбой гап занед зинда бошед фалаки ҳои чарху фалаки тумаре набхед товдуда варди хай мешава ба ҳар буду набуд шукрона бояд кард ба ҳар буду набуд шукрона бояд кард чунки мо дар интиҳомем ҳоло бой ҳамин ман як чира бугумтара ҳамун димоҳа пенсията гирифти ку ҳамра киҷо кади ман намедонам ана ман як фикр сарамда омада инда хоб мегӯм ки ҳамин як моҳа пенсият ина шида ҳамира ман бигирам 200 дона семенблок бигирам пеши дарвозара вардору маҳкам кунам охи ахай бачаму пенса ман худам дар карай охи уна димоҳаша худуда истифода бурди ақаллан як моҳаша мара теотаҷон ман беҳуда сарф намекунам ку амора ота дар хона истифода мерам ота и ҳамсоя раисар ду бора ман инҷо дидесам бенасре ништагия охи нами дуюм бора ман мегзарем амита даинҷа штаги ҳаб ё бачами аввали ҳамсоя ассалому алайкум ҳамсоя ҳамсояҷон боби холдорбой сази тенҷи саломатия хуб охи раҳмат тенҷи чӣ проблема доред дуюм бора мо ҳамита мегзарем ту худу дар амиҷа штаги рости гап ҳамин хоб як камтара проблемаи оилавӣ буд ҳамин занак хоб ба анлиса бурдумш на уколму на капел на дигару дигарш табликаву тамоми чи фарбеҳ намешавад қақ задай тавбат нашавандай фарбеҳ намешавад ҳамин қаки тавбат бекунам фарбеҳ намешавад я тавба ба як табиби халқӣ хоб гиёҳо қати тавсия дод тавсия дада бисёр маъқул шуд чӣ тавсия чӣ гия буда гиё чӣ буда ёхи анаки се рӯзшид хоб ҳамун тавсия додаги ҳамра гирифтему ҳейна занака байни ришқада басем дига хирс бори фарбеҳ шуда